Ассалому алейкум бардаро подписчикои канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01. Ҳама каса созен хубен дуромадан барба лайкора бизанед. Кадом меҳмон нестем бидуни подписатсия кунед зангулачаи канала даст монед ки ҳар як навори мо мепартон шумо хабардор шавед. Бардаро мисли вақта мо дар хизмат шумо гуфти гапҳои мошинбозои душанбе да фир додагем гуфти гапҳо мошинои нархҳои дастрас арзон ва арзанда партагем бидуни тамошо кунед. Бардаро нигоҳ кунед навор худш ба камиш 5000 ё 10000 просмотр мегиранд, ки лайкотон бениҳоят систай. Ҳамин лайкҳоро бизанед барои додарактон жилет накунед, ягон ҷои зазорш нест, ҳамин як дуна лайка мезанед. Просто ҳамин лайкҳоро мо ба кадом хотир талаб мекунем аз шумо бардаро. Ҳамин лайкҳо чанд қадр зиёд шидан бигирад, видеои мо поделитса мехезад, бо насиб боша як бародари мо навори моро тамошо мекунад, обуначии мо шумо меша, ай нарх навори мошинбозор хабардор меша. Ҳазор раҳмат ба диққататон, зинда ва сарбаланд бошен, ки ҷои да бошен бошен, обод бошен, рафте навора тамошо мекунед. Марамат бардаро Nissan чӣ буди ака? X-Drive? X-Drive. Хулас бардаро нархи арзон мега ака, марамат. Хай боша хайдуро алоқа да бирай, мо я реклама кини бардаро, марамат олати қафош. Солш чандай? 2006. Дари қафо электропакет марамат олати сайра аҷад нахари хубай. Бо панорама дора? 4 дар электро блокировка дар. Бо автомат дай бардаро. Ира мегири, короче, меброй к шикор. Ё капо чой к. А? Севчини ё? Волош не ки панорама дора, зеби севчини дора. Хизай файзовод яка. Тамом немира бухароги бара файзовод севой нахай сап сафеди хушуру. Хулас шер бачо лайкора бизане кам кам шухи мекне. Абиё мотор дайра. Чанд? Ди сепион марамат улат фартуки пеш машин корейский дай бардаро. Нарх чанд смолем ака? این نیسان سوچینه که کاروچی ها چانسا 59000 سومون باز معامله میشه کشش قیمت 59000 سومون باز معامله شه ماشین ارزان هم باشه خیلی یک تن سه قطعی عملیش که بره آقی بیا رقمو تا بگو که 87 175 23 مرامت رقمو زیر نموده زنگ علاقه دا بروین مرامت باردارا اوپل کاروان سوچ 95 95 сол ака бениҳоят ҳайсар шуда дошум 35-36 ҳазор фиста буд гарӣ чӣ кардем савдо ки накада ина марҳамат арзонтар мемонем 95 сол свеч бутулка танаш краска талаб неси тараф марамаз як олат тараш мебинем ки як олати багаш мебинем ки шохош кафидаги дора ё надора бизане лайкора бардаро марамат ацеко дидем бардаро инами шохошона дидем чӣ хеле мекафа яка бор кадаги кафидаги اینم جورم داشت تایر کردم میشه سامی گلانی با اینی جوشنه که جوش زور در کفیدگی نیست شاخوش کفیدگی داره باردارو تنها ماشینش نه که زور ایرا با فکرم که به رکلام ایمارم اوجه میخرن شا اوجه من نقش را پاس کردم داره قفا روشنه حالتی سالن پاتالوگ سیاه برای که اکا 33000 هم خیلی قیمت‌تر گفته ثابت استارت سکادیم گاریچ کردیم ارزون مونده اوجه مردم چسبیدن در درآمدسته با خاطر подписчикои ма оли бо 30000 оман мемонуша бо арзон мемонуша марамат олати фартуки пеш чашкои пеш кафидаги нест хулас нақш боша бардаро 29000 камакак боз муомила меша рақамо табугу ака 04 00 6199 марамат рақамо зери навурдай занг занед дар тамос бирем унуш бо 16000 сомон дай ҳар ҷая одаме бардаро алоқа да бирем марамат бардаро чӣ хеле ки бисёри бардаро подписчико хоҳиш мекунанд сечка бисёр ба навор бигина марҳамат сечкачаи зури зур автомат абиё мотор дай абиё мотор д автомат сош 1999 комплектация элеганс дискачом элеганс 4 бална киши нав яглая хила марамат ҳолати қафош марамат ҳолати тараф як ҳолати багаж мебинем бардаро марамат атсекои қафош чашко варид нест чашкои парарам варид нест тағорои параш бад нест бардаро марамаз як ҳолати салоншо мебинем бардаро дарои қафо электропакет мебел салон салонш боша светли докторский вариантай бардаро марамат ҳолати обшивко круиз контрол шток прибош колсадор коробка автомат 4 дар электро бакаҳои қачақ томайтафонои заводскои хиш асер блокировка дар поликои хушрӯ дошта биё капоча кишоҷӣ абиё мотор д бардаро ҳолати фартуки пеш нозада бардаро то пластмассои радноӣ ҷӯшда чашко варид нест бахша каҷон я тараф истен нақш боша бардаро 79000 сомон боз муомила меша биё рақамо табугу 9 29
34 марама рақаму зер навода зан зан алоқада бирӯ. Марамат бардоро боз як сечкача объёмни комплектация элегаз мошин кам беш кор дура капот бампер мисол краска мешане ки нархи даст аст. Амир меличош общий расход бигирем ба фикрам бардо як 1000-2000 сом зиёд расход надора. Комплектация зато элеганза. Сош 98 воҳ 2000 ма. Е бача сош 2000 да. Чид мефура дига шери нар. Марамат ҳолати қафош. Датчик ана бампер. Уйну мешава бои. Yo xay, kalqat yay. Atsekoy qafosh nozada bardaро. Як ола тағураш ам бинем. Тағураш не ки зур да бардаро, просто моика қадаги нест. Бо чашкош ам барид нест бардаро, омадаем бардоштем. Хап да миқати. Хулас аму як капот я бампер сухтай да автои барои ами дарои қафе электропакет марамат салонуш хушбак не ки бардаро чиқолакои зур доштай. Марамат ҳолати обшивко, круиз контрол, коробка механик, 4 электропакет, монитори Android, кондиционердор. Е бача зур да на самом деле. Не ки зур да, биё капочак шо. Бардаро срочно мемонемуш успет кне биён ай пеш муомила кне харидорӣ кне. Дидем бардор бампери пеш қад капот сухтага. Ҳолати фартуки пешам нозада то чизош ҷош дай. Чашкои пеш варид нест, мотор 1.8. Усбе. Нарх боша чанд сомонем тағоиҷон? 57000 сомон боз муомила меша кадом успет кна оша. Фақат лайкора бизанем подписатсия кна. Биё рақаму табугака. 985 99 92 марҳамат 92 марҳамат рақамо зер навода занг алоқада бурӯ. Марҳамат бисёри бардаро астраҷи инжектори автомат хоҳиш карда на марҳамат 1 сола ҳуҷҷат 1 сола танировка бардаро. Марҳамат як гидеш чақмона 10001 будака 10001 мотори инжектор тим боли автомат дискачои selection кузув хеҷбек бардаро марҳамат хайдоро бошад рақамо шака зер навода ҳатман занг аз канали мо муроҷиат кунед. Атсекои қафош нозада тополонбош ҷӯш де бардаро. Марҳамат як ҳолати тарафша мебинем бардаро таношиша краска талаб нест. Марҳамат ҳолати салон. Хулас дарои қафо ручной салонш 2001 тоза чихолакои хушилкашдаги паталош тоза мошини яка дрымберино кор надошта фақат ам я бампери пеш кам тарак царапи надора тамом. Ду дар пеш электрорегировка бакои ду тарафа мултирул коробка боша автомат кондитсионердор бардаро. Поликои эвакори ки ҳана 300 доштай. Капочой ки кондитсионерш кор мекуна? Кондитсионерш ака мега ях кор мекада. Марҳамат ҳолати фартуки пеш бардаро стойкои ланҷрону задагӣ нест ҳамаш ҷошда ана чашкош варид нест. Мотор хай 1.6 инжектор мотори ҳама қадои бо тимболи автомат. Нарх боша бардаро 69000 сомон боз муомила меша хайдоро бошен алоқада бурен рақаму табугака 94 04 29 90 29 92 марҳамат рақамо зер навода занг зане алоқада бурен лайкора фаромӯш накунед.